ببینیم که چی زیباگیро ба бар кардааст. Қурбонзода Мадина барандаи нишони биринҷи душанбе гранд-слам дар соли 2025 дар муқобили рақибаш аз муғулистон Серен Токтох озмоиро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи баъдӣ идома дода истоданд ки бонуи муғулистонӣ шидо дорад ва фишороварии Мадина дар ҳолати кор дар замин идома дорад. албатта Мадина Қурбонзода чеҳрае ки дар қаҳрамонии осиё миёни калонсолон нишони биринҷиро ба даст овард дар соли 2026 ва ин натиҷаи нишондодаи Мадина Қурбонзода аввалин дастовард миёни ҷудокорбонуи Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт ки барои ин чеҳра албатта ки таърихсозӣ буд як ҳаракат инҷо аз ҷониби Серен Токтох ки сари зону нишаста пай иҷро кардани усулҳо кӯшиш кард ва хушбахтона Мадина аз ин ҳолати мушкил худро канор гирифта тавонист. кӯшишҳои ҳарду барои ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ рафтан аст ва албатта ки Мадина ҳатто мехоҳад аз натиҷаи соли гузашта беҳтарро босам нишон диҳад ҳолати кор дар замин. ана ҳамин ҳолатро Мадина бисёр ҳам олӣ истифода мекунад ҷиҳати таслим кардани рақиб. албатта аз ҷиҳати сину сол Серен Токтох Галот ҷудокорбонуи муғулистонӣ аз Мадина бузургтар аст 24 сол дорад. бори ҳаштум аст ки дар гранд-сламҳо ширкат меварзад. то ҳол дар мусобиқаҳои иштирок кардааш ки 14 мусобиқаи сатҳи байналмилалиро дидааст натиҷае ба даст наовардааст ҷудокорбонуи муғулистонӣ. албатта Муртазо Носиров барои Мадина маслиҳат медиҳад ки чӣ гуна бояд аз ин рақибаш имтиёз бигирад. кӯшиши дигарро инҷо Серен Токтох мехост ки анҷом бидиҳад. Васили Смолин дори дараҷаи байналмилалӣ аз Федератсияи Русия инҷо ишора кард барои ҳарду ки рақобатро аз нав идома диҳанд. ба Мадина Қурбонзода ҳам шидои аввал ба хотири камфаъол буданаш нишон дода мешавад. ҳарду яктоги шидо доранд. кӯшиши навбатиро инҷо Галот Серен Токтох мехост анҷом диҳад. бозам кӯшиш мекунанд. Мадина Қурбонзода соли 2025ро бо натиҷаҳои бисёр ҳам арзишманд пушти сар карда буд. шидои дуюм ҳам барои Серен Токтох нишон дода мешавад ки инам барои Мадина хело хуб аст, чун агар рафту фаъолиро нишон диҳад барои рақиб шидои сеюмро нишон диҳанд пас ин пирӯзии варзишгарбонуи кишвари мо аст. ва инҷо як ҳаракати Қурбонзода Мадина дақиқаҳои тиллоӣ
Муртазо Носиров боз ҳам ишора мекунад ки фаъолиро дар ихтиёр бигирад, чун фаъолӣ метавонад ӯро ба пирӯзӣ бирасонад. агар фаъол бошад камфаъолии рақибро ба инобат гиранд, пас кор барои Мадина. Назарас пушти сар мешавад. дақиқаи аввали Голденско ҳам пушти сар шуда истодаст ва инҷо як ҳаракатро Церен Токтох мехост ки анҷом диҳад. ҳаракаташ бисёр ҳам саривақтӣ буд ва хушбахтона Мадина барои ӯ имконият надод. инҷо Мадина бояд ки дасташро раҳо намекард аз гиребони рақиб. дар ҳолати дарозону нишаста тариқи наги усул иҷро кардан. Гусар кӯшиш аз ҷониби Церен Токтох. кӯшишҳо идома дорад. голиби ин ҷуфтро дар марҳилаи баъдӣ муҳайё Аҳматова интизор аст ва дар сурати пирӯз шудан Мадина дар даври баъдӣ бо намояндаи кишвари Ӯзбекистон рақобат хоҳад кард. ишораварӣ аз ҷониби Қурбонзода. бозам як ҳаракати дигар Мадина мехост ки анҷом диҳад. албатта варзишгар бонуи муғулистонӣ ҳам дар муқобили Қурбонзода хоби истодагарӣ дорад. албатта ки варзишгарони муғул истеъдоди бисёр ҳам боло дорад дар на танҳо дар қораи Осиё, балки дар ҷаҳон ҳам мавқеияти хосро пайдо карданд. навбат шидои дуюм барои Мадина Қурбонзода. акнун ҳарду дутогӣ шидо доранд. кор боз ҳам акнун ҷолибтар мешавад, зеро ки ҳарду кӯшишро бештар мекунанд, ҳарду фишоровариро зиёд менамоянд то ки муваффақ шаванд барои ба пирӯзӣ расидан. боз ҳам ҳолати кор дар замин. яке аз рақобатҳои дурудароз дар рӯзи аввали гранд-слами душанбе масъана ҳамин рақобат аст ки дақиқаи ҳаштум аст пушти сар шуда истодааст дар рақобати Мадина Қурбонзода бо Церен Токтох. Мадина бояд кӯшиши иҷро кардани усулро дошта бошад, зеро ки рақиб худро фаъол нишон медиҳад ва ин фаъолӣ ҳам хатарнок аст барои Қурбонзода. барои таслим кардани рақиб кӯшиш мекунад дар ҳолати кор дар замин. ҳамин гуна фишороварӣ бояд идома ёбад аз ҷониби Мадина.
ҳаракатро идома медиҳад, вале муваффақ нашуд. албатта ки ҳар ду хаста шуданд ва Мадинаро мебояд ки он маҳорату истеъдоди доштаашро дар муқобили ин рақиб нишон бидиҳад ва муваффақ шавад. бо як ҳаракати дигар мехост анҷом бидиҳад ва садаф буд. идои сеюмро барои Мадина Қурбонзода нишон медиҳанд ба тариқи Хансоки Маки. Қурбонзода Мадина дар даври аввал ноком мешавад ва акнун дигар наметавонад ки дар рақобатҳои